салом ба ҳама. Ҳамин тавр, ҳамин хел ба охир расид мавсиме ки ба назар мерасид ҳамаи чизаш фаҳмо бошад, аммо финал хеле сахт ва ногаҳонӣ баромад. Бале, мо фақат як ғалабаро надидем, мо чизи бештарро дидем. Чунин финали Лигаи Чемпионҳоро то ҳол касе надида буд. Аммо дар бораи ин баъдтар гап мезанем. Аввал мехостам ташаккур гӯям ба ҳамаи онҳое ки дишаб бо ман буданд дар канали Телеграм. Якҷо нишастем, тамошо кардем, фикрамонро навиштем, баҳс кардем дар бораи финал, эҳсосот, тактика, ҳайрат. Агар ту дирӯз бо ман набудӣ ва агар то ҳол ба канали ман обуна нашудаӣ, ҳоло вақти дурусташ аст ки ҳамроҳ шавӣ. Ба наздикӣ бозиҳои Лигаи Миллатҳо сар мешаванд, баъдан ҷоми ҷаҳонии клубҳо ва дар миёнаш якчанд хабари гарми трансферҳо, гузаришҳо, овозаҳо. Ҳамаро якҷоя муҳокима мекунем. Дарро обуна шав. Ссилкаи Телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мистер вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба азур шунед ки давомаш мошт мегузарад. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи зарурат дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дӯстон, ниҳоят рӯзе раст ки ҳама дар Париж солҳо интизораш буданд. ПСЖ бори аввал дар таърихаш Лигаи Чемпионҳоро бурд ва на танҳо бурд, балки ба таври қатъӣ ҳарифашро мағлуб кард. 5-0 дар финал. Ин дигар ғалаба нест, ин нишон додани қувват ва сатҳи нави даста аст. ПСЖ дигар фақат лоиҳаи пулдор нест, ин дастаи ҳақиқии футболи бузург аст. Пештар касе дар финал бо фарқи беш аз 4 гол намебурд. Ҳоло бошад ПСЖ бо 5 гол ба Интер ғолиб омад ва ин рекорди нав шуд. Ин даста Интер буд, дастаи пурқуввати Италия ки дар чанд мавсими охир хуб бозӣ мекард, вале дастаи Луис Энрике онҳоро комилан мағлуб кард. Дар дақиқаи 12 Ашраф Ҳакимӣ бо паси Дезере дуе гол зад. Дар дақиқаи 20 худаш дуе голи дуввумро зад, пасро Усман Дембеле дод. Дар қисми дуюм дар 63 боз ҳам дуе гол зад, ин бор бо паси Витиния. Дар дақиқаи 73 Хвича Кваратскхелия бо кӯмаки паси дигар аз Дембеле голи чорумро зад ва дар 86 бозингари ҷавони 18 сола аз Сани Меюлю голи панҷумро зад, паси голиро бар Калия дод. Ин бозӣ пурра аз они Дезере дуе буд. Ӯ дар 19 солагӣ 2 гол зад ва як паси голӣ дод. Ҳамаи бозиро идора мекард. Муҳимаш он аст ки дуе ҳамоно шахси хоксор аст. Ҳеҷ гап намезанад ки чаро ӯ дар ҳаят на ҳамеша аст. Ин ба даста фоидаи калон оварда метавонад. ПСЖ аллакай 4 трофееро гирифтааст: Лигаи Чемпионҳо, Чемпионати Фаронса, Ҷоми Фаронса, Суперҷоми Фаронса. Дар оянда онҳо метавонанд ҷоми ҷаҳонии клубҳоро низ бигиранд. Агар инро ҳам бигиранд, мураббӣ Луис Энрике ба қатори мураббиёни бузург дохил мешавад. Ҳоло бошад ӯ бори дуюм требл бурд. Аввалин бор ин корро бо Барселона дар соли 2015 кард. Ҳар се трофееро бурд ва боз бо футболе ки ҳама онро дӯст медоранд. ПСЖ танҳо дуюмин дастаи фаронсавист ки Лигаи Чемпионҳоро бурд. То ҳол танҳо Марсел буд ки соли 1993 ин корро карда буд. Ҷолибаш дар он аст ки он вақтам Марсел дастаи Италияро бурда буд, Миланро. Ҳоло бошад ПСЖ Интерро бо 5-0 бурд. Барои Интер бошад ин мавсим хеле сангин шуд. Онҳо умед доштанд ки требл мегиранд, аммо дар Суперҷоми Италия аз Милан бохтанд, дар ҷоми Италия боз ба Милан бохтанд, дар чемпионати Италия ҷои дуюм, дар финали Лигаи Чемпионҳо бо 5-0 шикаст хӯрданд. Ягон трофей нагирифтанд. Мавсими пур аз алам барои онҳо шуд. Хеле аҷиб аст. ПСЖ бе Мбаппе Лигаи Чемпионҳоро бурд, аммо Реал бо ӯ дар чорякфинал аз мусобиқа хориҷ шуд. Мбаппе дар Инстаграм навишт: ниҳоят рӯзи бузург расид, вале эҳсос мешавад ки дар дилаш шояд пушаймонӣ аст. Чаро ман аз ин даста рафтам? Ҳама имрӯз дар бораи финали Лигаи Чемпионҳо гап мезананд, вале ман фикр мекунам як чизи муҳимеро дар бораи ҳамин ПСЖ бояд гуфт. Мо кайҳо одат карда будем ки ПСЖ ин як дастаи пур аз ситораҳо ва ҷанҷолҳост. Яктояш норозӣ, дигараш ягон чизро намефаҳмад, сеюмаш ҷанг мекобад, яъне дар даста оромӣ набуд. Ҳозир чӣ? Ҳамаи чиз ором ва ҷиддӣ шудааст. Бачаҳо кор мекунанд. Ҳамаи гап як тараф. Муҳимаш ин аст ки ҳамаи ин ҳоло сар шуда истодааст. Бубинед, бозингарон
чӣ гунаанд? Дезери дуе бозингарест ки ҳоло ҳам худро ситора ҳис намекунад, хоксор аст. Баркале бошад ки аксар вақт дар захира менишинад, ягон шикоят намекунад. Вақте ки ба майдон мебарояд, бо тамоми қуввааш бозӣ мекунад. Жоаневич ҳоло ҳамагӣ 20 сола аст, Нуно Мендеш 22. Дембеле ки якчанд сол боз дар сатҳи баланд бозӣ мекунад, то ҳол ба 30 нарасидааст. Ин яъне чӣ? Яъне ин бозии зебое ки мо аз ПСЖ мебинем, дриблинг, суръат, ҳамкорӣ дар майдон, ин ҳама барои як сол нест. Ин барои солҳои зиёд аст. Ин дигар он ПСЖ нест ки як сол хуб бозӣ кунад, баъд ҳама чизро вайрон кунад ва аз нав созад. Ҳозир онҳо як лоиҳаи ҷиддӣ ва барои дарозмуддат доранд. Ман ҳатто фикр мекунам ки ин финал ҳоло барои онҳо мақсади асосӣ набуд. Шояд ин қисми аввал бошад. Шояд қисмои дуюм, сеюм, чорум ҳам бошанд. Ҳар сол як қисмат, ҳар бор як қиссаи нав. Акнун якчанд ҷумла дар бораи Интер. Ростӣ намехоҳам ки пас аз ин финал Инзаги асабӣ шавад, тарки кор кунад ва равад ба Арабистони Саудӣ пулкоркунӣ. Барела шояд фикр кунад ки вақти ба Англия рафтан шудааст. Лаутаро Мартинес шояд ҳамон лаҳза ба ягон клуби дигар гузарад. Ҳақиқаташ Интер он қадар дастаи зур нест ки ба осонӣ ба финал расад, вале онҳо ҳозир расиданд ва росташ баъд аз чунин мағлубият шикастан осон аст. Аммо бояд бигӯем, ин Интери синаш калон ки ба бисёр дастои ҷавонтар шикаст нахӯрд, финалро сазовор буд. Аз ин вақти баъзеҳо мегӯянд ки Интер набояд финал мебаромад, ман розӣ нестам. Ӯ чӣ гуноҳ дорад ки дастои дигар барвақттар шикаст хӯрданд? Бозиро тамошо кардам, ростӣ аллакай дар дақиқаҳои аввал фаҳмидам ки кори Интер тамом. ПСЖ онҳоро ба ҷаримагоҳ зер карданд, комилан назорат доштанд. Худашон бозӣ мекарданд, худашон ҳам мекушоданд. Интер ягон чора надошт, чизе карда наметавонист. Вале бо вуҷуди ин, ман намехоҳам ки Интер шарманда дониста шавад. Онҳо тамоми мавсим дар 3 мусобиқа якбора меҷангиданд. Состави асосӣ аз бозингарони синашон калон, захира хеле кам. Яъне чӣ? Яъне финал барои онҳо аллакай як натиҷаи калон аст. Ҳатто агар набурданд ҳам, ин худаш як марҳилаи муҳим буд. Вале ҳозир вақти он расидааст ки даста аз нав тартиб дода шавад. Бозингарони нав биёранд, ҷавон кунанд, як тими дигар бисозанд. Хулоса, ПСЖ таърихро навишт. Ҳоло касе намегӯяд ки ин танҳо як лоиҳаи сармоягузорон аст, яъне пулои шайхон. Ин даста воқеан қавӣ ва зебо бозӣ мекунад. Луис Энрике тавонист дастаи пурқувват ва ҳамоҳангро созад. Акнун ПСЖ на танҳо бренди машҳур, балки як клуби бузурги Аврупо шуд. Ба ҳамин тамом, боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.